24 июл аст ва сархати баъзе аз мавзӯъҳо. Идораи маорифи Суғд мегӯяд, ки бо кӯмаки молии Арабистони Саудӣ дар ин вилоят 8 мактаби миёна бунёд мешавад. Баъди фурӯпошии ҳукми даҳшатафканон занони ироқӣ бо рӯи кушода ба кӯчаҳои Мавсил бармегарданд. Дар замони ҳукмронии давлати исломӣ вазъ даҳшатбор буд, хусусан маориф вуҷуд надошт. Мо ҳақ надоштем, ки дар дарсҳо ширкат варзем. Мо ба вижа занон бо маҳдудияти зиёд мувоҷиҳ будем. Мо бояд ниқоб пӯшида тамоми баданамон зери сатр мебуд. Ва чаро баъзе сокинони Тоҷикистон телефонҳои мобил ва шабакаҳои иҷтимоиро сабаби барҳам задани назму суботи оилаҳояшон медонанд? Гап мезад то нисфи шававу дер мебиомад. Ман ростига аҳамият намедодам, ки хай ман мефаҳмидам, чувствовать мекардам, телефон занг мезад, дигар хел мешид. Мақомоти маорифи вилояти Суғд мегӯянд, тарҳи сохтмони макотиби нав аз сӯи Арабистони Саудӣ ниҳоӣ шудааст. Таиди хабари сармоягузории Саудӣ дар бунёди мактабҳои шимоли Тоҷикистон дар ҳолест, ки қаблан Риёз эҳтимоли бунёди донишгоҳи исломӣ дар Душанбе ва як мадраса дар вилояти Мухтори Бадахшонро рад карда буд. Абдулло Ашуров гузориш медиҳад. Арабистони Саудӣ дар минтақаи шимоли Тоҷикистон 8 мактаби миёна хоҳад сохт. Осим Каримзода, мудири маорифи вилояти Суғд, рӯзи 24 июл дар як нишасти матбуотӣ дар ин бора хабар дод. Бонки рушди исломӣ, бонки рушди саудӣ тасмим гирифтааст, ки маблағгузорӣ мекунад ва сохтмони ҳамин мактабҳоро оғоз мебахшад аз соли 2018. Мудири маорифи вилояти Суғд гуфт, тарҳи сохтмони мактабҳо аз тарафи Арабистони Саудӣ бо ҳукумат мувофиқа шудааст ва бунёди онҳо аз соли оянда шурӯъ хоҳад шуд. Ӯ гуфт, аз ҷумла Саудӣ дар деҳаи Анзоби ноҳияи Айнӣ як мактаб интернат, дар мавзеи Яғноб мактаби замонавӣ, дар деҳаи Ҳазорчашмаи ноҳияи Деваштич барои 640 талаба мактаб, дар деҳаи Хишекати ноҳияи Деваштич 8 синфхона ва дар ҷамоати Зарҳалоли шаҳри Истаравшан барои 240 хонанда мактаб месозад. Каримзода дар идома гуфт, ҳукумат ва вазорати маориф ва илми Тоҷикистон барои ҷалби сармоя аз бонки рушди исломӣ низ барои бунёди даҳҳо мактаб, аз ҷумла ҳудуди 50 муассисаи таълимӣ дар шимоли кишвар кор мебаранд. Ӯ афзуд, ки сар аз соли таҳсили оянда таъмири мактабҳо комилан аз ҳисоби давлат сурат мегирад. Аз соли 2018 маблағ ҷамъкунӣ аз муҳтарам падару модарон пурра манъ карда шуд ва тамоми муассисаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷониби буҷети шаҳру ноҳияҳо ва аз ҷониби буҷети мақомоти иҷроии ҳокими давлатии вилоят пурра пардохт карда мешавад. Тибқи қарори вазорати маориф, маблағеро ки волидон муваззаф буданд ҳамасола барои таъмири мактабҳо ҷудо кунанд, акнун бояд мақомоти маҳаллӣ бипардозанд. Ҷамъоварии маблағ барои таъмири мактабҳо дар фасли тобистон ҳамеша мояи шикоят ва нороҳатии волидон буд. Онҳо мегӯянд, пулситонӣ дар мактабҳо аксаран аз ҳисоби шиками бачаҳояшон анҷом мешавад. Сокинони як деҳаи қирғизӣ машруботи алкоҳолиро бо булдозер маҳв намуданд, то мардумро аз майзадагӣ дур кунанд. Дар ин бора баъд аз чанд дақиқа гузориш медиҳем. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Як осебдидаи сел дар ноҳияи Рашт барои эътироз ба амалкарди мақомоти ноҳия 10 рӯзро дар ҳабс сипарӣ кард. Ба қавли хешовандони Ҳикматулло Мардон Хоҷаев, ӯ дар як ҷамъомади расмии марбут ба рафъи оқибатҳои сел иддао кардааст, ки мақомот барои риштарошиву ҳиҷобгирӣ пулу фурсат доранд, вале барои кӯмак ба онҳо вақт намеёбанд. Як манбаъ дар додгоҳи ноҳияи Рашт ба Радиоозодӣ гуфт, Мардон Хоҷаев ба майдаавбошӣ муттаҳам будааст. Ин сокини 30-солаи шаҳраки Ғарм имрӯз баъди адои давраи ҷазо аз боздоштгоҳи муваққатӣ озод гардид. Бар асари сели рӯзи 4 июл дар дараи Бедакии ноҳияи Рашт 26 хона осеб дида, 7 манзил комилан ғайриқобили истифода шуд. Бо фурӯпошии ҳокимияти гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ дар шаҳри Мавсил занони ироқӣ акнун ба зиндагии осоишта ва манзилҳояшон бармегарданд. Ба фарқ аз 3 соли ахир, онҳо акнун на бо либоси сиёҳу бурқа ва чеҳраи пӯшида, балки бо пироҳану рӯсариҳои ранга дар кӯчаву бозорҳо озодона қадам мезананд. Рӯзгори тағйир кардаи занони Мавсилро дар гузориши навбатӣ тамошо мекунем. Дар кӯчаҳои Мавсил ҳанӯз ҳам ҳузури сарбозони артиши Ироқ мушоҳида мешавад ва эҳёи биноҳову зербиноҳои харобшуда, махсусан дар қисмати таърихии ин шаҳр, фурсати бештар мехоҳад. Аммо озодие ки шикасти гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ ба занони Мавсил овард, барои бисёриҳо арзиши баланд дорад. Дар давраи ҳукмронии гурӯҳи Давлати Исломӣ озодии мо хеле маҳдуд буд. Мо наметавонистем мустақилона кореро анҷом диҳем. Агар аз хона берун мешудем, бояд тамоми либосам сиёҳ мебуд, дар рӯи ниқоб, дастҳо зери дасткаш ва умуман тамоми аъзои бадан мебоист зери сатр бошад. Аслан ҳеҷ озодӣ надоштем. Алҳамдулиллоҳ, ҳоло хубтар шудааст. 3 сол пеш, вақте гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ шаҳри Мавсилро ишғол кард, занон аз ширкат дар ҳаёти иҷтимоӣ маҳрум шуданд. Занҳои пайрави динҳои ғайриисломӣ ба канизакҳои силоҳбадастон табдил ёфтанд ва шумори зиёде аз онҳо мавриди таҷовузи ҷинсӣ ва таҳқиру азият қарор гирифтанд. Дар замони ҳукмронии Давлати Исломӣ вазъ даҳшатбор буд. Хусусан маориф вуҷуд надошт. Мо ҳақ надоштем, ки дар дарсҳо ширкат варзем. Мо, ба вижа занон, бо маҳдудияти зиёд мувоҷеҳ будем. Мо бояд ниқоб пӯшида, тамоми баданамон зери сатр мебуд. Маҳдудиятҳои дигар ҳам ҷой дошт. Дар ҳоле ки гурӯҳи даҳшатзо дар Мавсил шикаст хӯрдааст, вале муқовиматро дар баъзе гӯшаҳои Ироқу Сурия идома медиҳад. Эҳтимол, аз ҳамин сабаб баъзе занон ҳоло ҳам аз дурбини хабарнигорон хавф доранд. Рафтуомади занон комилан зери назорат буд. Аксаран аъзои гурӯҳи Давлати Исломӣ ба дуконҳо даромада, занонро пеш мекарданд. Онҳо мегуфтанд, ки ё ниқоб надоред, ё ниқобатон кӯтоҳ аст, ё дасткаш надоред, ё рӯятонро рангу бор кардед, ё поятон ҷӯроб надорад ва ғайра. Дар ин ҳол занон аз харидани чизе парҳез намуда, дуконҳоро тарк мекарданд. Ҳозир мо аз ин вабо ё худ саратон раҳо шудем. Занон метавонанд бидуни хавф берун бароянд. Пеш аз ҷанг аҳолии Мавсил беш аз 3 миллион нафар буд. Дар давраи ҳукмронии гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ садҳо ҳазор аз хонаҳои худ фирор карданд ва ҳоло ҳам наметавонанд ба зодгоҳҳояшон баргарданд. Аммо ба қавли сокинони ин шаҳри ҷангзада, дар ҳоле ки занони озод дар фикри рӯзгори маъмулӣ шудаанд, эҳёи назму субот ҳам ба воқеият табдил хоҳад ёфт. Барномаро идома медиҳем. Тибқи омори расмӣ, дар Тоҷикистон ҳар никоҳи ҳаштум бо аз ҳампошии оила анҷом меёбад. Теъдоде аз ин хонаводаҳои ноком телефонҳои мобилӣ ва шабакаҳои иҷтимоиро ҳамчун далели талоқ пеш меоранд, ки сабаби нобоварӣ миёни зану шавҳар шудааст. Вале ҷомеашиносон мегӯянд, фановариҳои ҷадид танҳо василаи муошират аст. Дар асл решаи ноустувории оилаҳо аз дигар ҷо об мехӯрад. Як занги телефонӣ дар нимашаб боиси вайрон шудани зиндагии хонаводагии ин устои мошин бо ҳамсараш шуд. Баъди 5 соли зиндагии муштарак, хонаводаи ин ду ҷавон акнун дар ҳоли аз ҳампошӣ қарор дорад. Се фарзанд ҳам натавонист тасмими аз ҳам ҷудо шудани ӯву ҳамсарашро бигирад. Додгоҳ барои оштӣ шудани тарафҳо вақт додааст, аммо вай мегӯяд, ҳамсараш ба ӯ хиёнат кард ва ӯ хиёнатро намебахшад. Яке шабам хел занг омад, хайр, хезон шуд. Гуфтам, ки гуфт, корчам як шпалоқ мо задам, айру як шпалоқ дига. Гуфт, мо зиндагӣ намекунам. Ин устои мошин 35 сол дорад. Ҳамсараш муаллима аст. Ба қавли ӯ, зиндагии онҳо то чанд моҳи пеш хуб буд ва ӯ ба зангҳои телефонии ҳамсараш ҳам кордор набуд, зеро ба ҳамсараш ҳеҷ шаку шубҳае надоштааст. Аммо баъди як занги шубҳаомез муносибати ӯ бо ҳамсараш дигар шуд ва нисбат ба оилааш шак кард. 2 моҳ 10 рӯз фақат ами хеле хона медорам, хеле нами сари телефону дар ами сайт мешид. 10 бор предупреждать, хеле занак дидим, мумкин нест, хай ай корро наку, дар кор нест айтадами ки ме кор. Мисол, хеле мегӯяд, қонуни мард зар як аю хай мо коркуни давлатӣ ам хеле қити дига ам хеле шид рафт. Баръакси ин устои мошин, Зебунисо Сафарова, як сокини ноҳияи Ёвон, мегӯяд, суҳбатҳои тӯлонии ҳамсараш бо занҳои бегона рашки ӯро бедор кард ва дар ниҳоят боварияш аз ӯ канда шуд ва аз ҳам ҷудо шуданд. Панои аввал телефон, панои бисёр, панои дар телефон мекард. Дар мошин мешишт, гап мезад то нисфи шававу дер мебиомад. Ман рости гап аҳамият намедодам, да ки хай ман мефаҳмидам, чувствовать мекардам, телефон занг мезад, дигар хел мешид. Дар ҷомеаи Тоҷикистон агар чанд сол пеш муносибати хушдоману вазъи иҷтимоӣ боиси аз ҳампошии оилаҳо мешуд, акнун додгоҳҳо бештар дар бораи хиёнаткории ҷуфтҳои ҷавон аризаи шикоятӣ мегиранд. Масъулини идораи сабти асноди шаҳрвандии ноҳияи Исмоили Сомонӣ мегӯянд, танҳо дар аввали моҳи июл агар 5 ақди никоҳ баста шуда бошад, вале беш аз 20 ариза барои бекор кардани ақди никоҳ ворид шудааст. Баъзеи сокинони Тоҷикистон мегӯянд, ки телефони мобил, СМС ва дигар паёмрасонҳо боиси ҷанҷол дар хонаводаҳо шудааст. Ки ҳамин ҷудошавии оила аз рӯи ҳамин телефон ай. Барои ки хакн ҳамо соҳиби ҳам духтар ё ки соҳиби ҳам фарзанд ҳамин телефон дар даст ҳам чӣ дар корай? Ма 6.5 сол меша зиндагӣ мекунем, телефон дидагӣ нест. Барои чӣ баландаи телефон? Хай телефон як оила вайронкунӣ ай. Маъмулан оилаҳо дар Тоҷикистон зиёд омӯхта намешаванд ва асри нав бо тамоми дастурҳои худ боиси бархурди боварҳои наву кӯҳна гаштааст. Гурӯҳе мехоҳанд бо замона баробар зиндагиашонро ба роҳ монанд ва гурӯҳи дигар намехоҳанд, ки аз боварҳои асри гузашта берун оянд. Агар дар Тоҷикистон баъзеҳо дар бадбахтиҳояшон телефонҳои мобилиро айбдор мекунанд, дар бархе аз рӯстаҳои Қирғизистон бошад, арақу шароб ба унвони гунаҳгори асосӣ дар бадахлоқиву ҷинояткорӣ ном бурда мешавад. Як ҳодисаи фоҷиабор дар ҷануби Қирғизистон, ки бо марги инсон анҷомида, боис шуд, ки сокинони маҳаллӣ бар зидди шаробнӯшӣ ва фурӯши машруботи алкоҳолӣ муборизаро оғоз кунанд. Чуну чарои ин мавзӯъ дар гузориши навбатии мо. Дар деҳаи Ҷапалаки Қирғизистон садҳо шишаи арақу нӯшокиҳои дигари спиртиро нобуд карданд. Сокинон аз мағозаи деҳ тамоми машруботи алкоҳолиро харида ба партовгоҳ бурданд. Барои пурра нобуд кардани шишаҳо ҳатто аз булдозер истифода шуд. Мардуми ин деҳа бо ин васила мехоҳанд, ки бо бадмастӣ мубориза карда меъёрҳои исломиро риоя кунанд. Барои харидории тамоми машруботи алкоҳолӣ аз мағоза сокинони маҳаллӣ тақрибан $4000 ҷамъ карданд. Фурӯши ҳама гуна машруботи алкоҳолӣ дар нуқтаҳои савдои деҳаи Ҷапалак манъ карда шуд. Тоҷироне ки ин қоидаро риоя намекунанд, ҳудуди $150 ҷарима мешаванд. Ин қарор аз сӯи сокинони деҳа дар як маҷлиси маҳаллӣ гирифта шуд. Рӯҳониёни минтақа аз ин иқдом пуштибонӣ намуда даъват карданд, ки дигарон низ аз истеъмоли машруботи алкоҳолӣ парҳез кунанд. Мо омодаем, ки дар якҷоягӣ бар зидди истеъмоли арақ мубориза барем. Ин гуноҳи бузург аст. Мо ҳамчунин роҳандозии ҷаримаро барои фурӯши ин нави машрубот дастгирӣ мекунем. Фикр мекунам, ки касе мухолиф нахоҳад буд. Мо бояд ба мағозаҳое, ки арақ савдо мекунанд, надароем. Агар мо танҳо аз он ҷо хӯрокворӣ бихарем, худи онҳо аз фурӯши арақ даст мекашанд. Ҳар ҷое ки арақ аст, он ҷо бадахлоқӣ ва бефарҳангист. Тавре худи шумо медонед, ин солро президент соли фарҳангу ахлоқ эълон кард. Ошондуктан буга биздин мамлекет башчылары да каршы чыкпайт. Ба чунин иқдоми қатъии мардуми деҳаи Ҷапалак барои муборизаи беамон бо машруботи алкоголӣ як ҳодисаи фоҷиабор сабаб шуд. Як сокини деҳа дар ҳолати мастӣ ҳамсарашро ба қатл расонд. Ба бовари фаъолони деҳа, манъи фурӯши машруботи алкоҳолӣ на танҳо мизони ҷинояткориро коҳиш медиҳад, балки ҷавононро муттаҳид месозад. Мо бояд дар бораи оянда фикр кунем. Арақхӯрӣ фоида надорад. Барои ҳамин ҳам мо аз ин тасмим пуштибонӣ мекунем. Ин аввалин иқдоми маҳдудияти фурӯши машруботи алкоҳолӣ дар Қирғизистон нест. Дар гузашта сокинони дигар вилоятҳо низ аз чунин иқдом кор гирифта, дар бархе аз рӯстоҳои кишвар то ба ҳол арақу оби ҷав хариду фурӯш намешавад. Ва бо ҳамин 15 дақиқае, ки дар ихтиёр доштем, ба анҷом мерасад. Аммо шумо метавонед ба вебсайти мо cw.ozodi.org биравед ва бо тозатарин хабару гузоришҳо ошно шавед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ назири Фейсбук, Твиттер ва Одноклассник дар хидмати шумост. Наворҳои диданӣ дар Озодӣ Видео Ютуб дастрас аст. Ташаккур аз ҳамроҳӣ ва худонигаҳдори ҳар яки шумо.